ассалому алайкум дӯстони гиромӣ. имрӯз 2 май боз якчанд хонаҳои фурӯшӣ арзон аз Душанбе, аз Ваҳдат, аз Хуҷанд, аз Истаравшан, аз Занғара, аз Бохтар, аз Восе, аз Фархор ва аз дигар гӯшаву канори Тоҷикистон баҳри шумо навор карда мешавад. То охир тамошо кунед. баъдан дӯстон, барои қабули реклама шояд дар шумо низ хона, мошин, замин, квартира ягон молу маҳсулоти фурӯшӣ бошад, метавонед дар WhatsApp муроҷиат кунед. ҳатто омада аз пеш наворҳои ҷолиб мекунем. хонаҳотонро ҳаракат карда дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда, худо хоҳад кортонро ҳал мекунем. видеонавора лайк монед, дар канал обуна шавед. навора шурӯъ мекунем. то охир дӯстони гиромӣ видеонавора тамошо карда метавонед. дӯстони меҳрубон, дар масъалаи рекламаи ширкати Акаи Нозим иншоалло ки 2 сол мешавад ки мо ҳами Акара навор мекунем, дар аввали видео рекламашон мекунем. шидагӣ нест ки одам мегуфта бошад ки Ака бори мо дер омад ё ки бори мо наомад. иншоалло дӯстон, ба дили пир муроҷиат кунед. ширкати Акаи Нозим яке аз ширкатҳои беҳтарине ки мо ҳамроҳш кор мекунем. дар масъалаи бурдани бор, расондани бор чӣ хел бугум ҳаракат мекунанд ки ами 10 рӯза 15 рӯз як рейс Тоҷикистон баранд. дӯстон, ма дар бораи кадом территория мақсад бор мебарам гап мезанам. гӯш кунед. фақат аз номи Савдо ТВ Акада муроҷиат кунед бача азиз. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бохтар, Вахш, Хурусон, Ҷилигул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восеқулоб ва дигар самтҳои Тоҷикистон бор мебаранд. дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд бошад, худшон омада ба ҷои зистон бортонро мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем мегӯянд ки мо аз канали Савдо ТВ тамошо кардем. ва дӯстони азиз, кадометон ами наворои Савдо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонед. дураи ватан ҳастен. Савдо ТВ телеграм канал шудага бача азиз, силкаш дар ами таги комментария. ана ҳами телеграм канали Савдо ТВ. дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. дӯстон, навор аз эълон шурӯъ мешавад. ассалому алайкум дӯстони азиз. мода хона дар кор мега ами шахсият то 170 000 сомона мега дорем. мо сум ҷамъ кардагӣ дорем. кадометон мисол хонаҳои фурӯшӣ дорем то 170 000. агар ки аз ҷои ободтар бошад боз хубтар мешавад. ба ҳамин вариантҳо кадометон дорен хонаҳотонро мефурӯшен. шояд ягон дӯстотон, шояд бародаротон хонаҳошона ба арзиши 170 000 мефурӯшад. дар WhatsApp нависонед. рақамҳои 9475 нависен. дӯстони азиз, як ака хона равон кард аз ноҳияи Восе, ҷамоати Гулистон, деҳаи Зафаробод. дӯстони азиз, яъне ки ферма аст ку, фермаи молхона не яква, ферма гуфтани маҳалла аст. хуб, баъди Қурбоншаҳид дӯстони азиз, ана ҳамуҷа хулоса 8 сотиқ замин дора, 4 хона, 250 000 сомон арзиш. ошхона, баня, ҳезумхона дора. 20-25 та дарахтҳои мевадиҳанда дора. дӯстони азиз, документош 100%, 2 та об дора, 1 таш бо навбат мегирӣ. хуб, 1 таигаш кае ки хоҳӣ мегирӣ. барои обгирӣ мақсад 7 тонага чаганам дора. нарх 250 000 сомон. худо хоҳад боз муомилаи соз карда мешавад. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ равон карданд ки дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ 350 000 сомон нарх. дар ошёнаи дуюм сехонага ҳастад. дӯстон, хуб, дар наздикии психбалниса мега. дӯстон, ами хел адрес додан. доми 2 этажа хона дар дуюм этаж қарор дора. 3 дар хонаи хушрӯ, замонавӣ, фасон, беҳтарин 350 000 сомон арзиш. калидори 8 ба 140, як хонаш 5 ба 30.
дуюм хонаш дӯстон 5 ба 4, сеюм хонаш 3.5 ба 3.30 мебошад. Кухни 1.5 ба 4, баня 2 ба 4. Масъалаи об свет камбуд надора. Магазин, балнеса, масҷид, мактаб наздики дафтарҳо дора. Дар масъалаи ҳуҷҷатҳош ҳама чиз дора. Туғри техпаспортам дора бо кирпичи пухта сохта шудагиай. сериёзи нафарое ки аз ҳамин территория хонахар ҳастанд метавонанд ки муроҷиат бикунанд. дӯстон рақамҳои дасти WhatsApp дар рӯи экрани харидорҳои муҳтарам. дар видео дӯстон лайк монед, дар канал обуна шавед. дастгирии шумо пешравии Саудо ТВ дӯстон. дӯстони гиромӣ, боз равон кардан хонаи назди ҳавлигӣ дар шаҳри Ҳисор дар маҳаллаи Уртабуз Ганҷрес қарор дорад. Духонага масоҳати 6 сотиқ замин, арзиши хона 510 000 сомон. Баня дорад, молхона яъне ки оғул дорад, ҳоҷатхона дорад. Шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, маҳаллаи Уртабуз яъне ки Ганҷрез меган дӯстон. ду кӯча наздик мактаб, масҷид, аптека, тамоми шароитҳои хуб ҳаст дӯстон. хона ҳам дар ҷои обод 510 000. нафарои ки эҳтиёҷ ба хонаи арзон, эҳтиёҷ ба хонае ки мисол буд тамом аст, марҳамат дар рақамҳои WhatsApp ахираш 41 41 аз номи Саудо ТВ метавонед муроҷиат бикунед. бардори азиз, дар ноҳияи Данғара ҷамоати Исматшариф дуҳуҷрага масоҳати 4 сотиқ замин. деҳаи каромати ҷамоати Исматшариф ноҳияи Данғара, хонаи назди ҳавлигӣ бо ремонти замонавӣ фасон хушрӯ қабул кардем. арзиш 190 000 сомон. иншоалло ки бо муомила дорам. нафарое ки хонаи арзон кофта истодаанд, ина дӯстон варианти зур, бениҳоят варианти хуб, масоҳати 4 сотиқ бениҳоят калон дар ин давру замони ҳозир. ду ҳуҷраи хушрӯ фасон замонавӣ ҷамоати Исматшариф дӯстон, бениҳоят ҷамоати обод 190 000 лозим бошад. рақамҳои 2981 муроҷиат карда метавонед. дӯстони гиромӣ, аз шаҳри Хуҷанд хона ҳаст ки дар 8 микрорайон, як ҳуҷрага квартира дар ошёнаи 10, масоҳат 62 метри квадратӣ, шаҳри Хуҷанд, 8 микрорайон, 193 000 сомон. дӯстон, як ҳуҷрага метавонед ки ҳамин як ҳуҷра 3 ҳуҷра карда метавонед, чунки агар перегородка кунед во хубтар мешавад. 193 000 фикр мекунем ки бениҳоят варианти зур дӯстон, 62 квадрат. агар ҳамин ремонт кардагӣ мешид, яъне ки тайёр бошад, каме кам 500-600 000 савдо мешавад дӯстон. 193 000 дар 8 маҳаллаи шаҳри Хуҷанд. марҳамат, пирсон шавед. дӯстони азиз, ду ҳуҷрага квартира дар ошёнаи 11, масоҳати 47 метри квадратӣ. дар куҷо? Дар ноҳияи Рӯдакӣ, чорраҳаи Молбозор, 235 000 сомон арзиш. тақсимоти хона: ду ҳуҷра, ошёна, ошхона 11 метри квадратӣ, хонаи меҳмонхона 15,5 метри квадратӣ, рахти хоб 9 метр, санузел 1,7 плюс 2,7 метри квадратӣ. дар масъалаи обши 47 метри квадратӣ, 235 000 сомон. кредит ҳам мешавад дӯстони азиз. 80 000 сомон пешпардохт аз тални моҳона дӯстон. марҳамат, лозим боша занг занед. дӯстони гиромӣ, квартираи фурӯшӣ ду ҳуҷрага квартира дар ошёнаи 1, доми ду ошёна дар ошёнаи 1, ду ҳуҷра дар масоҳати 45 метри квадратӣ, кирпични дар шаҳри Истаравшан қарор дорад.
айни ҳол нарх 200,000 сомон боз худо хоҳад муомила дорам. чӣ тавре ки дидаистен дӯстони азиз, ремонт кардагӣ тайёр ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ кардагӣ дӯстони азиз, аз ҷумла парда, аз ҷумла қолинҳо, деволҳо. чӣ тавре мебинен, агар ки нафари харидор бошад боз муомила дорад, хона ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ. марҳамат лозим боша аз номи Савдо ТВ метавонед занг занед. мегӯянд ку дӯстон савдо дар Савдо ТВ. мо қабул мекунем, эълон мекунем, савдо мекунем. худо хоҳад ҳаракат карда вазифаи Савдо ТВ хонаҳоро рекламагузорӣ карда пешниҳоди мардум кардан. дӯстони азиз, 3 комната 4 сотиқ замин дар совхози Файзалӣ 2 шаҳри Бохтар. фурӯши 4 сотиқа 3 дар хона, 2 таш тайёр, 1 таш полу паталог надора мегӯянд. об дора, качай, монтаж кардагӣ, 1 кухни, аловхона, 1 оғулча дора. адрес совхози Файзалӣ, шӯъбаи 2, пеши ҷамоат, документош садфоиза. кам таракак муомила дора. ягон ҷои нофаҳмош боша дар WhatsApp нависонен 2432 муроҷиат карда метавонед. нархи хона дӯстон 345,000 сомон боз иншоалло муомила дорад. агар шумо дар интереси боша марҳамат пирсон шед. дӯстони гиромӣ, 3 комната масоҳати 8 сотиқ замин дар ноҳияи Фархор коммунизм болои Шанбебозори ноҳияи Фархорда қарор дорад. 3 ҳуҷра 8 сотиқ замин масоҳати бениҳоят калон. чӣ тавре мебинен, дарахтои мевадиҳанда, ҳавли ҳамвор, хонаҳо яъне ки ремонт кардагӣ тайёр. хона пашти буд калидор, 3 хонада пайваст аст. хоб 380,000 сомон ина роҳи калон дӯстон. аз инҷа ҳам роҳи калон. хулоса дӯстон маҳаллаи обод, хонаҳо тайёр, ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ. лозим боша аз номи Савдо ТВ муроҷиат карда метавонед. агар шумо низ хона, замин, мошин, квартира, чӣ маълум маҳсулоти фурӯшӣ бошад, дар аввали видео ё ин ки дар охири видео рақамҳои Савдо ТВ гузоштагӣ. дӯстони азиз, 7 ҳуҷрага масоҳати 10 сотиқ замин 2 этажа калхози Миралӣ Маҳмадалӣ Крупский ноҳияи Восе пеши насосҳода қарор дорад. нафаре ки аз ноҳияи Восе хона кофтестен 311,000 сомон арзиш. 311,000 масоҳати замин калон. дӯстони гиромӣ, 7 дар хона, дарвозаи фасон, гирдаш забори баланд карда маҳкам кардагӣ, дар бар дарахтони мевадиҳанда, ҳавли шебенпӯш, лаби роҳ. савдо мешавад 311,000 боз муомилаи соз дорад. хоб калхози Миралӣ Маҳмадалӣ Крупский пеши насосҳо дар ноҳияи Восе дӯстон. марҳамат дар рақамҳои 9018 метавонед муроҷиат бикунед дӯстон. дӯстони азиз, аз шаҳри Ваҳдат, аз Симиганҷ 3 комната 8 сотиқ замин шиқати ё 4 сотиқ замин масоҳат дорад дар шаҳри Ваҳдат дар Симиганҷ. срочна фурӯшӣ райони Ваҳдат, адрес Симиганҷ, яъне ки назди ҳавлигӣ, техпаспорт дора, ремонт кардагӣ тайёр. обши 3 хонаш мега 70 квадратни метр. хоб 4 сотиқ замин 320,000 сомон арзиш. боз худо хоҳад муомила дорад. дӯстони азиз, навори хонаҳои обши тамом шид. боз як 4та хона аз шаҳри Душанбе ҳам навор кардагем. ӯ тарафшам тамошо кунен. дастгирии шумо пешравии Савдо ТВ дӯстон. чӣ қадар обунашавӣ, дастгирӣ, лайк, поддержка бошад, худо хоҳад боз наворои ҷолиб мешавад.
салом алайкум дӯстони азиз. Кадоми шумо хона квартираҳои фурӯш дорен, пас ба мо муроҷиат кунед. навораи мо дар ютуб, дар тикток, дар инстаграм паҳн мешавад ки ҳар рӯза навор дорем бача азиз. омада хонаҳоятонро профессионали навор мекунем, профессионали монтаж мекунем, ҳаракат мекунем ки дар кӯтоҳтарин муддат савдо кунем. ватсап мо дар рӯи экрани шумо, ютуб, тикток, инстаграм дар хизмати шумо. савдо дар савдо тв. дӯстони азиз, дӯстони азиз, 3 комната 1.5 сотиқ замин, шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ, фурӯши райони Фирдавсӣ, маҳаллаи Хосирод мегӯянд. дӯстони азиз, хуб, ҳавлии фурӯшӣ, документо, шартнома, ремонт нав, количество комната 3 комната, 64 квадратный метр, 1.5 сотиқ, як этажа. дӯстони азиз, нарх 550,000 сомон, савдои соз дорад. рақамҳои 1524, номерои акаи Давлаталӣ. марҳамат дӯстон, аз талли маълумотоша занг зад бигирен. 550,000 сомон, худо хоҳад муомила дорад. дӯстони азиз, наворҳое ки кардем чӣ хелае? ҳаст хонае ки ба таби дили шумо буд ё ки набуд? хонаҳо арзонанд, хонаҳо қиматанд? фикротона дӯстон комментария кунед. 490,000 сомон. дӯстони гиромӣ, 2 комната дар ошиёнаи чорум, масоҳати 52 метри квадратӣ, дар Душанбе, дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар гардиши Ленинград фабрикада қарор дорад. срочна фурӯшӣ дар повороти Ленинград, лаби роҳи Калон, бо ремонти замонавӣ. ҳама хонаҳо теплый пол дорад, отопление задагиам. дӯстони азиз, маълумоти бештар бо телефон рақамҳои 0096 да муроҷиат карда метавонед. 490,000 боз муомила дорад. баъдан дӯстон, дар масъалаи қабули хонаҳотона омада навор кардан бениҳоят варианти хубе, чунки аддене мегузорем, савдо бисёр мешавад. чем байни хонаҳо. агар ки хона равон карден, ҳаракат карда видеонавори фасон равон кунед. адресҳои пуррафатӣ, навори беҳтарин мешавад. ва дӯстон, дар Мардон, дар шаҳри Душанбе, як ҳуҷрага квартира ҳаст ки дар ошиёнаи сеюм, масоҳати 30 метри квадратӣ. хонаи фурӯшӣ дар маҳаллаи Мардон, рӯбарӯи бозорчаи Дӯстӣ, аз роҳ 100 метр дарун. як хонага, сеюм ошиёна, ҳаҷми умумӣ масоҳат 30 метри квадратӣ. хона таъмири тозаҳак дорад. дар домои Борбатск мега, ҷои нағзай, аз сари роҳ дарунтар, дар назди хона мактаб, боғчаи кӯдакона ҳаст. оиди нарх камубеш арзон мешавад. 465,000 муомилаи соз мекунем. марҳамат дӯстон, рақамҳои 94 да муроҷиат карда метавонед. дӯстони азиз, 580,000 сомон, як ҳуҷрага квартира дар ошиёнаи сеюм, дар масоҳати 45 метри квадратӣ, дар 91 микрорайони шаҳри Душанбе. 10 поликлиника ҳаст дӯстон, поликлиникаи 10. агар шунаида бошед, 91 микрорайон, фурӯши 45 квадрата, 580,000 сомон, рақамҳои 97 рақамҳои соҳиб мулк. аз талли маълумотоша метавонед гиред. дӯстони азиз, свет ҳаст, отоплениё ҳастанд. хуб, наздикии садик, мактаб, масҷид. варианти соз 580,000. имрӯзина навор дӯстон ҷамъбаст шуд. чизе ки буд равон кардан, хоҳиш кардан, ҳамаша мондем. чизе ки барои реклама дорем, дар ватсап равон карда метавонед. ҳатто омада аз пешам навор мекунем. дӯстони гиромӣ,